ба номи худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон. бародарои азиз, бисёри баъд дар ҳамин ютуби инстаграм свитит кардем бовар ки як хиднамои диват мешава хидм дохили чӣ бугум да неприятӣ ҳис кардесам. бегиам падару модарам бисёри баъд занг задесай гуфтесай ки бачаам ҳамин кора накун, кори хуб нестай, ҳақиқат талхай. ая тараф рост меган ман бояд мақсад зиндагии хидмат роҳи хидмат бигирам бигардам. ман аи мақсади гапом на пул мегирам на мепурсам ҳақ ба ҳақдор бирасам. мақсадам ҳамин буд. ду чиза ки мақсади иша кардем хай ҳақиқатша бировардем. ин лаънатиш ҷавони ҷаҳонгираш ҷони кишайку мақсадам як каса биромад хай гап зад. ида факти далело бо бениҳоят бисёр ёфтам ки гапи ҳавоӣ гап зада буд. бо якта дига саги дига пайдо шидай ба номи бародари тоҷик садқаи номи тоҷикшай лаънат кардаи худота саги худо мегума ранги ҷоник наша гапи ҳавоӣ гап назан. ҳамин қа гапот мегум ки ту лаънат кардаи худо дар номи сураша дар экран мемунам. далелои бениҳоят бисёр бо нисбати ту пайдо шидаги ман намедонистам. ман ба худо қасам ман намедонам ютуб ман хеле интерес нестам. ман дар корум бисёрай. бародари тоҷик ба номи бародари тоҷик лаънат кардаи худо пула як одами зиндара мурда бироварда пула ҷамъ карда дар куҷо сарф кардагӣ та гап мезанам. лаънати овозот ҳастае ки бахшиш мепурсӣ ки хай одам бехато намешава. хелу хел эй падар лаънат, эй беэмон, эй фаромӯш накун ки духтарта чӣ хеле мегӯ арӯсоку духтар танам хали бачаҳо меян арӯсбозӣ мекунанд мегардан қади духтарат. фаҳмидӣ? беномус бевиҷдон ё видеоро удалид ки ё факт далел хати мебарорум даказат мекунам ки чӣ хел одам буданта дигар роҳи ақиб гаштан нест. ба чӣ хотир ман видео кардесам ки ҳамин ҷониб шамоз мегӯяд ки бояд пешакӣ маро мегуфтӣ ки ин худаши худозада маро ягон гап нагуфт гирифт. ман фикр мекунам бародаро маро дуруст фаҳмиден. ҳамин бисёр одамо мегӯянд ки мақсад ҳамин кора намекардӣ, ҳамин кор дар кор набуд. ваю да дар кор будай, мо да дар кор набудай. шумо нанг номуси тоҷикӣ дошта бошен, виҷдон дошта бошен, чиё ваю да наменависонен? вақти ҳақиқат мебурорем шуморо қартон мекунад. агар шумо номус дошта бошен, айдои номус гап занен, виҷдон дошта бошен, медонед вай одами якум видео кардагиро таҳдид мекунен ё гап мезанен. ман аз таҳдидҳои шумо наметарсам. ман ҳамин шерона мардона мегӯм ки ман ҳама вақт тайёрум барои вохӯрӣ, тайёрум дар гапам ҷавоб метом. ранги шумо шағол нест ман бирам дар кунҷи хона бишинам, дар кунҷи дарахтҳо бишинам видео кунам, ба телефоном кунам, телефонҳоро набардорум, наём во нахӯрам. ман ба худо тайёрум, ҳама вақт тайёрум ки ман қатъи кадомат набоша во бихӯрам. шаба ча мардак бишен охи. чо мекунен гапи ҳавоӣ гап мезанем бефакт далел. ҳар яке гап задагӣ факт далел қатъи мебурорум метам ку тоҷикистон ояндааш дурашон аст. неми ҷавонау наврасоне ки имрӯз ҳаст ояндаи тоҷикистон дар дасти онҳо мешавад. чистон кунад сипат. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ama kazak şomaden. Kalochi nay Johnny Kaikun nay Johnny. Şestay nay libeka kalochi turmat karage. Bu faktu badalen. Ben medyon ki ama vaqt tarafı hakkım. Ama vaqt tarafı ki hakikaten ama tarafta ama rengi nay Johnny ku Pony ku rengi nay Cengo olmalı. Karozun estim. Johnny ki aron. ҳаққи мардон ака абдуллоҷон ҳамин кур ки бинёшид аввалин кори мекардагиаш чи аст? кур ки бинёши аввалин кори мекардагиаш асояшро мепартоем. ба номи худованди бародари азиз ҳозир модараш гаҳе тарки вафои